маҳаллаи фириштӣ шаҳри ваҳдат. сокинони ин маҳалла мисли дигар гӯшаҳои кишвар барқро бо маҳдудият мегиранд. бебарқӣ боис шудааст ки умедҷон дигар аз маҳаллаи худ берун набарояд. аробое ки электрики ман дорум ба яъне ки қувваи барқ қатъи аста ино пурра намегиранд ака. Ино да камш да 10 соат дар кора ки масалан шаб мемонию саҳар ҳай мекунӣ ака. аз ҳамин сабаб дигар намерасона ака мара ҳамун чизе ки залолӣ ки ман яъне ки шахси аробаи қатъи равом кори хидма бур кадом биёям намерасона ака ҳамин деҳада. намояндагони барқи тоҷик далели қатъи нерӯи барқро ба ҷараёни корҳои таъмирию профилактикӣ рабт медиҳанд. сокинони фириштӣ мегӯянд дар маҳалли онҳо чунин корҳоро мушоҳида накардаанд. сокинон расидҳои пардохти ҳаққи нерӯи барқро нишон медиҳанд ва мегӯянд ҳар моҳ пули барқро медиҳанд, вале онро бо маҳдудият мегиранд. ҳар сари мо квитансия яъне ки маълумотнома дорем ака ки масалан мо супоридем. мо кӯшиш мекунем ки қарздор набошем ака. мо калхозчием ҳар дафъае ки мо биям мега 30 сум мешад 40 сум вобаста ба сӯхтотай мо ҳамира метием. аз масъулони барқи тоҷик касе ҳозир нашуд ин мавзӯъро шарҳ диҳад. як намояндаи ин ниҳод дар суҳбати бидуни сабт гуфт корҳои профилактикиро асосан дар зеристгоҳҳои бузург мегузаронанд. ин зеристгоҳи бузурги назди маҳаллаи фириштӣ аст. корҳои таъмирию барқарорӣ дар ин ҷо ҳам ба мушоҳида нарасид. зеристгоҳ барқ дорад, вале дар манзили сокинони атроф барқ қатъ шудааст. маҳаллаи фириштӣ дар 15 километри шаҳри душанбе ҷойгир буда ҳудуди 3000 аҳолӣ дорад. ин ягона маҳаллае нест ки сокинонаш аз бебарқӣ шикоят доранд. коршиносон бар ин назаранд ки маҳдудияти барқ на ба корҳои таъмирию барқарорӣ, балки мудирияти нодуруст, талафот ва дуздии зиёди нерӯи барқ аст. дузди хеле зиёди барқ ҳам вуҷуд дорад. агар шумо ба ҳамин маҳаллаҳое ки дар он ҷо мардуми сердаромад зиндагӣ мекунанд, агар ба он ҷо даред ҳамаи онҳо савна доранд. лекин ҳамаи онҳо бо мардуме ки барои барқ пул ҷамъ мекунанд забони яккардагӣ ҳастанд. отан онҳо мегӯянд ака биё як чахчах кунем, чахчах мекунанду баъд мегӯянд ки хай мо ҳамин ҳисоби шоти шумо кам мекунем, шумо ҳам ҳаққи мо дода меистед. чунин иддаоро дар идораи шабакаи тақсимоти барқ дар ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ беасос хонда гуфтанд қатъи нерӯи барқ воқеан ҳам ба корҳои барқарорию таъмир дахл дорад. дар ин ниҳод гуфтанд дар шабакаҳои барқи навоҳии тобеи марказ корҳои таъмирию барқарорӣ идома дорад ва шарҳи бештари мавзӯъро ба салоҳияти ширкати барқи тоҷик вогузор намуданд. ин дар ҳолест ки ҳамсуҳбатони мо дар маҳаллаҳо мехоҳанд донанд ки далели аслии қатъи нерӯи барқашон чист ва ин мушкил то кай идома меёбад. алишер зарифӣ, шаълои абдулло, озодии душанбе.